идомаи барнома. дар рӯзи дуюми чемпионати осиё ба дучархасаворӣ дар се нави пойга сабқат идома кард. Рақобатҳо байни духтарон ва писарони ҷавон ва мардони то 23 сола сурат гирифтанд. варзишгарони Қазоқистон имрӯз ба гирифтани 2 нишони тилло даст ёфтанд. варзишгарони Баҳрайн низ рӯзи дуюмро бо дарёфти 1 медали тилло ҷамъбаст намуданд. Пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе рӯзи дуюм аст ки ба майдони рақобатҳои дучархасаворони Осиё табдил ёфтааст. ҷадвали рӯзи дуюми чемпионати Осиё оид ба дучархасаворӣ дар шоҳро аз рақобатҳои инфиродӣ байни ҷавонон ва мардони зери 23 сола иборат буд. нахустин шуда дар ин мусобиқа духтарон ҳунарнамоӣ карданд. дар рақобатҳои инфиродӣ намояндаи 6 кишвар Узбекистон, Қазоқистон, Ветнам, Таиланд, Аморати Муттаҳидаи Араб ва Ироқ яке пайи дигари масофаи 15 километрро тай намуданд. дар ниҳоят зинаи сеюми ифтихориро дар ин пойгаи дучархасаворӣ ҷавондухтари Ветнам Нгуян Зеби Ҳонг бо нишондоди 21 дақиқаву 57 сония ишғол намуд. намояндаи Қазоқистон Дарья Казакбай бошад, бо натиҷаи 20 дақиқаву 54 сония дуюм шуд. чемпиони ин масофа байни ҷавондухтарон дучархасавори Узбекистон Анна Каскова гардид. варзишгари умедбахши узбекистонӣ масофаи 15 километрро дар 20 дақиқаву 6 сония пушти сар намуда нишони тиллои чемпионати Осиёро ба гардан овезон кард. ғолибони ин сабқат аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо медалу ифтихорнома дар вазъияти тантанавӣ қадрдонӣ карда шуданд. Соперники очень хорошие и очень достойные соперницы. На трассе был подъем немного, и это как бы мешало развить достаточно высокую среднюю скорость, но при этом все равно получилось очень хорошо проехать. Планы на будущее. У нас азиатские игры скоро, и мы будем готовиться к ним, чтобы тоже завоевать пьедестал на них и хорошо проехать. Сегодняшнее соревнование прошло отлично. Для меня это хорошо, потому что у меня первый раз такое соревнование. И было тяжело, очень сильно тяжело в ту сторону ехать, и обратно нормально. баъд аз анҷоми рақобатҳо байни духтарон навбат ба писарон низ расид. барои ҷавонписарон бошад масофа тӯлонитар буд. агар духтарон 15 километрро бо дучарха тай намуданд, пас писаронро зарур буд ки масофаи 24 километрро пушти сар созанд. дар рақобати инфиродӣ байни ҷавонон намояндаи 8 кишвар ширкат намуданд. барои ишғоли зинаҳои ифтихорӣ дучархасаворони кишварҳои Қазоқистон, Эрон, Монголия, Узбекистон, Таиланд, Ироқ, Покистон ва Тоҷикистон ширкат варзиданд. ёдовар мешавем ки мизбони чемпионати Осиёро дар ин мусобиқа Наҷибулло Рустамов намояндагӣ кард. ба назари мутахассисон барои варзишгарони ҷавон масофаи пешбинишуда на он қадар осон аст ва ба ҳамин хотир талошҳо низ барои ишғоли мақомҳои ифтихорӣ мушкил сурат гирифтанд. баъд аз тай намудани масофа натиҷаи нишондодаи варзишгари Монголия Дава Аҷаргал Алтангерел сеюм дониста шуд. Муҳаммад Дарзи Раманди аз Эрон мақоми дуюмро ба даст овард. Алексей Ваганов аз Қазоқистон чемпиони ҷадиди Осиё байни ҷавонон гардид. Наҷибулло Рустамов аз Тоҷикистон ҳамчун нафари ҳафтум масирро тай намуд. То, что мы являемся, наверное, командой номер 1, я не побоюсь так громко сказать, в Азии, да, это, наверное, за счет нашей, опять же, велокоманды Астана Казахстан Тим, которая уже 17 лет на международной арене, и, то есть мы выступаем, это вот ступенька, айсберг, скажем так, начиная с юниоров, андеров, которые молодежные поют после обеда ребята, и мужчины уже элита, это профессиональный спорт, то есть вот эта вся ступенька присутствует, ну и есть ребята, с кем работать. сабқати сеюми рӯзи дуюми чемпионати Осиё оид ба дучархасаворӣ дар шоҳро аз ҳунарнамоии инфиродии мардони то 23 сола иборат буд. барои ин гурӯҳи дучархасаворон низ масофаи 24 километр пешбинӣ шуда буд. иштирокчиён сабқатро аз майдони дӯстӣ оғоз намуда ҷониби меҳмонхонаи Сирена ҳаракат менамуданд. баъдан самти ҳаракати худро тағйир дода дубора майдони дӯстиро убур намуда тавассути маркази шаҳр суратафзоӣ намуда
то боғи устод айнӣ идома кард. Варзишгарон дар маҳаллаи Чорбоғ самти ҳаракатро дигар бора тағйир дода, ҷониби қасри бошукӯҳи теннис ва маҷмӯаи обӣ ҳаракат намуданд. барои расидан ба хати ниҳоӣ иштирокчиён дубора ба майдони дӯстӣ баргаштанд. дуюмин рӯзро пушти сар гузоштем ва дар рӯзи аввал дар маҷмӯъ хуб буд, аммо андаке мушкилот ҳам вуҷуд дошт. вале дар ҳар сурат дар рӯзи дуюм ҳама чиз беҳтар гардид. ҳама даст ба дасти ҳамдигар доданду бо кӯмаки ҳамдигар мусобиқаро хуб баргузор карда истодем, ки барои муаррифии Тоҷикистон ва ҷалби сайёҳон бисёр манфиатовар мебошад. ин чемпионат Тоҷикистонро дар қораи Осиё ва умуман ҷаҳон хуб муаррифӣ мекунад. ман фикр мекунам, ки чемпионати мазкур барои рушди дучархасаворӣ дар Тоҷикистон нақши муҳим мебозад ва бояд қайд кунам, ки бидуни дастгирии давлату ҳукумат ташкили чунин мусобиқаи сатҳи баланд ғайриимкон аст. бо иштироки дучархасаворони то 23 сола сабқатҳои рӯзи дуюми чемпионати Осиё ба анҷом расид. ёдовар мешавем, ки тавассути пахши зинда аз ҷараёни рақобати чемпионати Осиё байни варзишгарони наврас, ҷавон ва калонсолу дорои имконияти ҷисмонияшон маҳдуд ҳар як кӯчаву маҳаллаи шаҳри Душанбе ва умуман Тоҷикистони азиз ба мардуми ҷаҳон намоиш дода мешавад. ин омил имкон медиҳад то мардуми сайёра аз зебогиҳои Тоҷикистони азиз ва дастовардҳои истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дидан намуда аз фарҳанги баланди шаҳрсозию шаҳрнишинии мардуми тоҷик бохабар шаванд. байни мардони то 23 сола зинаи сеюмро Алдин Аллиёри аз кишвари Эрон ишғол намуд. нишони нуқраро бошад намояндаи Узбекистон Алексей Фомовский ба даст овард. барандаи нишони тилло байни варзишгарони то 23 сола варзишгари Баҳрайн Аҳмад Мадан гардид. Манучер Юнусов, ки Тоҷикистонро намояндагӣ кард, мақоми ҳафтумро ишғол намуд. ба ғолибон чун анъана медалу ифтихорнома дар вазъияти тантанавӣ тақдим карда шуд. 26 март президенти Кумитаи Олимпии Индонезия, ноиби президенти Конфедератсияи велосипедронии Осиё Раҷа Сапта Октоҳарӣ, ки барои иштирок дар чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ ба Тоҷикистон омадааст, ба Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон ташриф овард. гузориш аз ҷараёни мулоқоти меҳмонони фахрӣ бо роҳбарони Кумитаи Миллии Олимпии кишвар. дар Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон президенти Кумитаи Олимпии Индонезия, ноиби президенти Конфедератсияи велосипедронии Осиё Раҷа Сапта Октоҳарӣ ва намояндагони Конфедератсияи велосипедронии байналмилалиро ноиби президенти Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон Дилшод Назаров қабул карда, нахуст онҳоро дар осорхонаи шарафи Олимпии Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон бо дастовардҳои варзишгарони тоҷик ошно намуд. дар осорхонаи мазкур нишонҳои ифтихории варзишгарон аз Зебунисо Рустамова саркарда то Мавзунаву Дилшод Назаров либосу лавозимоти варзишии онҳо маҳфуз нигоҳ дошта шудааст. пас аз шиносоӣ бо осорхонаи шарафи Олимпӣ қисмати расмии мулоқот оғоз гардид. зимни мулоқот масъалаҳои рушди ҳамкориҳои тарафайн баррасӣ шуданд. Раҷа Сапта Октоҳарӣ аз он ки Тоҷикистон чемпионати Осиё оид ба дучархаронӣ дар шоҳроҳро мизбонӣ мекунад, изҳори хушҳолӣ намуда ба президенти Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдорӣ баён кард. Дилшод Назаров зимни суҳбат гуфт, ки бо дастгирӣ ва ташаббуси бевоситаи ҳукумати ҷумҳурӣ, хусусан пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи варзиш таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад ва чанд соли охир иншооти варзишии сатҳи байналмилалӣ сохта ба истифода дода шудааст. ин имкон дод, ки Тоҷикистон бори аввал чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳро мизбонӣ кунад. ногуфта намонад, ки дар Тоҷикистон пайваста мусобиқаҳои байналмилалӣ оид ба теннис, ҷудо, футбол, кураш ва ғайра баргузор мегарданд. дар соли 2022 бошад роҳандозии наздики 20 мусобиқаҳои байналмилалӣ дар назар аст. президенти Кумитаи Олимпии Индонезия барои дар фурсати наздиктарин ба имзо расонидани ёддошти тафоҳум бо Тоҷикистон ба мувофиқа расиданд.